зайниддин раҳимов сармураббии мунтахаби ҷавонони тоҷикистон гуфт ки вазифаи даста роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии футболи осиё 2020 миёни тимҳои мунтахаби зери 19 сола аст. омодагиро ба марҳилаи интихобии қаҳрамонии осиё мо аз 24 сентябр шурӯъ кардем. мо бештар ба тайёрии техникӣ таваҷҷӯҳ зоҳир кардем. бачаҳо ба бозии аввал бо мунтахаби молдив омодагӣ мегиранд. ба мо Федератсияи футболи Тоҷикистон дар бораи ин даста каме иттилоот пешниҳод кард, ки онро омӯхтем. Ба ҳамаи дастаҳо барори кор мехоҳам. дар як нишасти хабарӣ ки дар толори меҳмонхонаи Тоҷикистон доир шуд, сармураббиёни дастаҳои мунтахаби ҷавонони зери 19 солаи Тоҷикистон, Сурия ва Лубнон, ширкаткунандагони марҳилаи интихобии қаҳрамонии Осиё 2020 дар гурӯҳи Си ҳузур доштанд. вале дастаи мунтахаби Молдив, ки дар як мусобиқаи байналмилалӣ иштирок мекунад, рӯзи 2 октябр ба Душанбе меояд. рақиби асосии дастаи мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар ин мусобиқа тими Сурия дониста мешавад. тими мунтахаби ҷавонони Лубнон чанд бозигари хуб дорад, аммо бозигарони дастаи Тоҷикистон ҳамашон маҳорати баланд доранд. мо чанд бозии онҳоро тамошо кардем. махсус мехоҳам маҳорати ҳамлагарони ин дастаро қайд кунам. мо бо ҳамаи рақибонамон эҳтиром дорем ва барои нишон додани бозии зебо ба майдон мебароем. чунон ки маълум аст, дастаи мунтахаби зери 17 солаи Тоҷикистон ба қаҳрамонии ҷаҳон, ки аз 26 октябр то 17 ноябр дар Бразилия доир мегардад, роҳхат гирифтааст. сармураббии Зайниддин Раҳимов мегӯяд, ширкат дар марҳилаи интихобии қаҳрамонии Осиё барои бархе аз футболбозони навраси тоҷик пеш аз сафар ба Бразилия озмоиши бузург аст ва бачаҳо таҷрибаи хуб касб мекунанд. мо ба ҳайати дастаи мунтахаби 19-солаҳо 5 футболбози моҳири 17-соларо даъват кардем, ки ин махфӣ нест, ба монанди Шаҳром Самиёв, Манучер Сафаров. рақибонамон онҳоро хуб омӯхтанд. ин 5 нафар дастаи мунтахаби ҷавононро дастгирӣ хоҳанд кард. вазифаи мо ба қисми ниҳоии қаҳрамонии Осиё роҳ ёфтан аст. дар марҳилаи интихобии қаҳрамонии Осиё 2020 миёни ҷавонони зери 19 сола 46 даста ширкат меварзад, ки тибқи қуръакашӣ ба 11 гурӯҳ тақсим шудааст. дар минтақаи ғарб 6 гурӯҳ ва дар минтақаи шарқ 5 гурӯҳ таъсис ёфтааст. аз рӯи натиҷагирии марҳилаи интихобӣ ғолибони 11 гурӯҳ, инчунин 4 дастаи беҳтарини ҷойҳои дуввум ба қисми ниҳоии қаҳрамонии Осиё 2020 миёни ҷавонон роҳ пайдо мекунанд. бозиҳои гурӯҳи Си аз 2 то 6 октябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор мешаванд. мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон 2 октябр бо Молдив, 4 октябр бо Лубнон ва 6 октябр бо Сурия рақобат мекунад.